ز درگهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی ز درگهی الهی چو هدیه. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз барои шумо як канали влогай беҳтарин канале ки барои подписчи канали ма салом расонед, канали Мама Лайф. Комментарияда силкашона закрепид мекунам. бо ино старший лидер дар компания Фаберли кор мекунанд. ҳама тарафа бонуи пурҳунаре ки канали влогам доранд, ҳам бо коригари Фаберлик ҳастанд. тамоми ҳунарҳои пухтупазам доранд. бинед ами каналшон ҳама чиз худаш маълумай ба таърифа ҳастай. дароин пушаймон намешем бо унвони азиз, бо аз даҳани худшон суханошона фаҳмед. ассалому алайкум дӯстони хубу меҳрубони ман, аниқтараш бонувони тоҷик. ман Абдуллоева Гулниҳол, ман влогви ҳаст. бо замин кор мекунам дар компанияи Фаберлик. дар муддати кӯтоҳ старши лидер шудам. алҳамдулиллоҳ. барои маълумоти пурра ба даст овардан, агар хоҳем бо мо шинос шидан, аз канали мо чизеам ки бошад барои худтон омӯхтан, марҳамат даромада обуна шавед. аз ҳар яки шумо шод мешавам. хоҳиш мекунам канали ма танҳо барои бонувои тоҷик аст. силкаи каналшона мемонам. дӯстони азиз, подписатсия кунед ки бо як бонуи тоҷикам пеш рава, шом дар Фаберли кор кунед. раҳмати калом барои шумо дӯстони азиз. дӯстони азиз, як-ду рӯз пеша ҳами идай ама тайёр кардестам самбусаи резона ки варақӣ бо хоҳиши чанд подписчик буд ки бо як бор дига самбусаро нишон диҳед. ман имрӯз барои шумо самбусаи ки ма рецепти ки ман ҳама вақт тайёр мекунам нишон медиҳам. 500 миллиграмм об ним литр ҳисоб кунем. ҳами як коса пур обай, як қошуқча намак аралаш мекунем, оби шир гарм ва як дона тухм, кам тарак разрихли тел, ним қошуқча разрихли тел. дӯстони азиз, ҳама хел хамири нормалӣ мешӯрем. ҳами сахтакборӣ мемонем рӯ мегирам. ва 3 звола худаш ҳами 500 миллиграмм об 3 зволаи средни мешавад. нормаш ҳами хелай мо пастайн ҳами хел мекунам. барое ки ҳозир инаи мерни сакан дорум 500 грамма, ҳамун як коса оба рехтагим ровно 500 грамм бромадаге. ҳами коса чини мегем, ҳамура 3 звола мешавад. баъд ин ҳамихе 3 зволачаро бинен нормалнида тақсим мекунем. рӯ гирифт ба тез тунукниро сар мекунем. боло ба боло мемонам. ҳар сеша равғани гова об кардагиам бо камтар равғани алейна ҳамроҳ кардагиам. агар равғани зовуд боша бо хубай, бо як варианти дига ҳастай, шедраи лета қатъиам мекунам, беҳад хушрӯ мешава. агар ҳозир равғани гов ки доштам ба гов кардам. бо ҳастай дар ҳамин магазино таплёни масла, вай беҳад резона мекунад. таплёни масла и хазаре ки мехаридем дар Тоҷикистон, ҳамин хазарай дар ин ҳозир Қазоқистон мо ҳастем. ман надидам хазара, таплёни масларам надидам. ҳастай баъзе ҷода мумкин ман ҷоша наёфтам, ҳоли дар супермаркет надидам. фақат ҳамин маргарин шедрай летам халиёя насиб боша ёвум. ами таплёни маслам беҳад хали резона ки меҳки мекунад. рӯғани говам хушрӯай, хай ҳозирашда ба равғани гов кардистам. лекин ман ака вариантоша гуфтестам да. ёбен таплёни маслара бикунем ба таплёни масла ахча тоқ ҳамеша кен қабатошда. ҳами ман бисёр вақт 3 та золара ё 2 та золара боло ба боло мекунам. имрӯз 3 тара мекунам. ҳами бихоҳем ки қабатош хушрӯ маълум намоён шавад, шумо метонед ҳами боло ба боло бимонед. вақти мебурен хеле қабатш уже хушрӯ маълум мешавад. баъд зволара тунуки бадам накунем ки беҳад тунуки бадаш баъд варақош маълум намешавад. нормали нами ҳозир тунуки кадаги ма ғавз нестай тунукаю, ба ҳар ҳоле хали тунук боша ки у тарафи ҳами коврик бутова хали намекунем, барои ки ҳам медара
ҳам тыныки бача мепечуни боз мечаспа. Ака рӯи ма коври дакадистам. Ҳай рӯи сирфа дастархон хушрӯ тыныкни пахтагӣ боша намечаспа. Ахир пастаяни ма ҳамин намуд мекунам. Баъд ҷои ма тангай дӯстони азиз, болои столи кухни гарнитурам медонем ки хеле борики дарозай. Хеле заминай ҳама удобнияй тыныкинда ё столи чоркунҷаи калон боша. Хай вариантҳоро шумо худтон бубинен, чӣ вариант шумода удобнияй боша бикунен. Ай ночорира ҳамихе кардам. Хай ҷом камтар тангтар буд, лавоша камтар қатт кардам. Хай ҳамихелам айудаш биромадам, тонистам, тынук кардам, ҳамихе пастаяни мекунам. Як чанд хоҳиши подписчико буд ки зуволаи самбусаро нишон тиҳен. Ман 2 рӯз пешаи ид кадагӣ будам, зуволаро пешакӣ маразенида мондам. Лекин беҳад кори ма бисёр буд. ҳам зодрӯзи Зайнабҷон буд 2 майда, ҳам рӯзи иди Саиди Фитр буд. Ба ҳамаи шумо табрик мегӯм дӯстони азиз ки камтар дер кардам. Ба кулли мусалмонони рӯи дунё иди Саиди Фитр муборак бошад. Худованд то идои дигар моро сиҳат саломат ҳамихе бимона, ба идои дигар бирасонамон. Дӯстони азиз, ман хостам ки дар ид бироям, бегаҳи ида ҳами наворум, не ки успед накардам. Ай сабабе ки ман камтар меҳмон файрод кардагӣ будам. Дар рӯзи ид марду занҳоро файрод кардагӣ будам. Ҳама тарафа кор доштам. Боиси ҳамаи Зайнабҷон чанд қашиш дадора ки дугонаҳома файрод мекунам. Дугонаҳоша файрод кардак намедонам кадом кор макунам. Успед накардам ягон корда. Пешакӣ хай як рӯз пешакӣ ман тортора пухта будам, крем накарда будам. Шави ид кремшо накардам. Якта мидови чоркунҷа кардам, якта барои Зайнабҷон торти детский кардам. Хай орзу ҳаваси ҳамун гудак хирсанд шава. Чанд қабуд ҳамихел дугонаҳош ки зодрӯз мекарданд, ирам ҳавас карда буд. Ака ман зодрӯзи хали войма накардам. Ба ҳар ҳоле ҳамо чанд дугонаву ҳами ваё буд ҳамсояро файрод кардам. И хонада барои марду зани тоҷики худмон буданд, хай қирғизорам буданд. Ид кардам, ҳамихе файродшон кардам. Хела буд, дар ниятам буд ки файрод мекунам. Ами ҳисоб ман бисёр чизоро сёмка карда натонистам, наворумам дертар биромад. Иҷа як рӯз пешаи идай кулча пухтистам. Кулча пухтам дар духовка. Хай кулчаҳои серу ғанак камакӣ ами чанд қай ки тонистам камакӣ ҳар ҷо сёмка кардам барои шумо дӯстони азиз. Хай торти мидовира ки я влог пеш барои шумо иминой барои ид сёмка кардам ки шумо бупазен. Рецептиш ҳастай ҳамун рецепт қати 7 тухма торти мидови чоркунҷа кардам. тухмои ака среднида хушрӯ омада. Бовар кунед вақт нашуда ки ман ҳамуро аёд ман биромада сёмка кунам. дӯстони азиз, иҷа бо як рӯз пешаи идай ҳами хостам ки барои шумо як намуд ҳавлои бухорогӣ мегӯянд. И ҳавло молочнияй. И умуман дига хе ҳавлояй. Ҳавлои худмона хоҳиш карда буден. Афсӯс нашуду хали ҳавлора вақт нашуд тайёр кунам. Ман и хали ҳавлора ният доштам ки тайёр мекунам. Баъд ура ки ушда успед накардам дӯстони азиз. И намуд ҳавло 250 грамм об, 300 грамм шакар сироп мекунем. Меҷӯша 15 минут. Аввал як баланда монен ҷӯша, ба пас монен намихе майда 15 минут меҷӯша. Хали пузиркиҳои калон ки кард. Баъд мефаҳмем ки тайёр шудаи сироптон. Лимони кислота камтарак меандозем барои ҳамин ваяшда камтар кисли куна. Агар набоша лимонам як 2 қатра оби лимон. Набинен обшам ҳам ҷӯшид камтар шуд. 15 дақиқа ровна 15 дақиқа меҷӯша. 100 грамм маслаи сливочни дӯстони азиз. Ҳами равғаннокиш баланд боша. Ҳами шедрайлетарам мешава. Бо дига намудам ки ёвен хали маслои сливочни нағз 100 грамм бо хубтарай. 100 грамм ҳамихе дар гармогарм дар сироп меандозем, об мекунем. Баъд шири қоқ дӯстони азиз, шири қоқ 200 грамм ма 2 бор андохтам.
400 грамм шири qoq va vanilin я пачка vanilin ҳамроҳ кардам. Инҷа 200 грамм бинед тинуктара. Бо 200 грамми дига ҳамроҳ мекунем, барое ки камтар бояд ғафстарак шавад. бинед анамин камтар хеле ғафстар мешавад. ғафс ки шуд, ҳамаха кофтан мегирем, однородне мегӯям, ку ҳамаш ҳал меша, як хела мешавад. баъд дар ягон хеле чизои чоркунҷачаи майдача боша, бо хубай барои бриданаш хеле хушрӯ мебиёяд. пистаи ами мағз чизе ки дошта бошен, чормағз, ина бодом мон дистам. Агар ки писта боша бо хубай, мағзи писта беҳад хушрӯ мекунад. ин амуд ҳавлура мегирем, бо дар холодильник мемонем. ҳозир хеле гармай, бо камтараки гармиш рафтагия хела кофтем шири qoqati дар морозилникай, холодильникай мемонем, меиста ягон 3 соат. дӯстони азиз, иҷода ман бисквитҳои торта пухтам, кремшам тайёр кардам. Фақат сборка торта барои шумо нишон медиҳам. ҳами креми белария қатӣ. Медонем ки ман чӣ кор мекунам, ҳами беларияро қатӣ заварной ҳамроҳ кардам. Ман ҳами крем маҳфулшудагиай, бисквитҳо 4 тухмаҳай, аму сафедаш 3 тухмай. И сиёҳша ман 4 тухм кардам. Рецепташ дар каналам ҳастай. Торти негр поёнтар равен, торти негр навистагиай, ҳами 4 тухма бисквити шоколадни ҳастай. Рецептша тамошо кунен ҳамуҷа. Барои кадоме ки нав подписчика омадагин, обуна шудагин, намедонен ҳами рецепта, ман бисёр бисквитҳоро нишон додагим. Ака ки кор бисёр буд, ҳамо видеоро тамошо кунен. дӯстони азиз, иншоалло бо ягон наворда бо ҳатман нишонтон метиҳам. иша 3 тухм кардам, бисквити 3 тухма кардам, шоколадниша бисквити 4 тухма. 2 қошиқи равған доранд дар ҳами бисквитҳо. хай уҷода граммош қатӣ навистагиам. ҳамо силкаи торти негра ма дар комментария мемонам, кадомида дар корай дароя ба тамошо кунен. торти негр менависам, барое ки кофтан нагарден. яхел подписчикои нав да барое ки рецепт дар кор мешавад. мехоҳем ки тамошо кунен. иҷода ма сиропша, сугушони молоко ҳамроҳи оби ҷӯшомадагӣ гарм қатӣ кардам, бо бомаззатар шава гуфтам. баъд размери торт ами диаметраш 20 сантиметрай. кремаш ҳамо заварной ва белария ҳастай. И крем пломбир навистагим да ҳами вайма ҳастай. рецептом крем пломбира бинем, поёнтар биравен ҳастай. заварной тайёр мекунем, мезанем беларияра, ҳардуша мегирем, якҷоя бо мезанем, меша крем пломбир. любой нам беғарзай белария меша сливки қатиам кунен, меша ваям крем пломбир. белариям худшам сливкияй. ана иҷода ма салафанда печондам, да морозилник мондам, 5 соат истод. баъд гирифтумша камтарак амо боқимондаи крема краситель дохтам. красители сирх як капля дохтам, худаш розвича мешавад. амхе розви бледни розви кунам, гуфтам ярки нашавад, барое ки ами торти детскида, ами намуди ки торти лол кардеста, вайда амхе розви мегада, ами розви мезебаша. ҳай детски духтараки. яки барои ҳами кӯдако кӯшиш мекунем ки хирсанди кӯдакора ба ҷо биёрем. ҳамхе Зайнабҷон хирсанд буд. иҷода ҳоли ид гардак ҳам ҳастай. дӯстони азиз, мо хона гардак кардем, чанд рӯз ид кардагем, 2 рӯз ид кардем, хона гардак кардем, барои шумо навор кардагем. то охири навори ҳамроҳи мо бошен. ҳазор раҳмати калом барои видеои пешина хела суханҳои нағз гуфтен. касе то охири навора ҳамроҳи мо буд. ҳазор раҳмати калом барои шумо. худованд нигаҳбонтон бошад. намиҷа камтарак поёнша красители кабуд бо кремда андохтам. поёнша гуфтам камтар кабуд шава, бо дигахе мешавиди торт. баъд топер ҳамои наклейкҳое ки дар болои торт монду ва ё сидобни нестан ва ё хали вафелни нестан ва ёра намехӯранд. просто ман ва ёра печат кардам компютерда ва суратша дар телефонам доштам.
ай телефоном компьютерда бурд мардак печат кард овардак ма якта буридам. Иҷода ҳавлура ма маразилник дамонда будам дӯстони азиз 3-4 соат истод сахтак шуд. Анам хе сахти ки бад намешава нормально ам хе сахтак мешава беҳад хай мазаш мада маъқул шуд. торта полный крем кардам дӯстони азиз акози наклейкоша мечаспонам. Якта ҳамо якта лист буд ҳамаша якта буридам наклейкора. Баъд да ҳами чӯви шпашка меган барои самбуса мепазана ҳами халия чӯ шпашка палочки миёда сах кардам шаб. бинен маълумай чӣ хе сах кардагӣ. Ва зефир меренга болои торда мондум. Ира медонем ки махдам тайёр мекунам дар каналам ҳастай. чанд қапеш тайёр кардагиз мондам барои ҳамин ният карда будам ки торти Зайнабҷонда тайёр мекунам болошда мемонам. Меренга нависен дар канали ма ҳастай тарзи тайёркуниш ҳам хушрӯчаи шумо ҳам метонен ки тортоинам хали детски барои кӯдакои худтон тайёр кунен баҳри фарзандора хирсанд кунӣ. ҳамаш эмхе бо роҳи осон на домашни условиях меган ко дар хонаи худтон тайёр карда метонен бе ягон курсора хонданам. инҷа дар дугонаҳои Зайнабҷон омадай хирсандӣ хай ҳадду канор надора. беҳад хирсандан. бо рӯзи идай кӯдакоро хай ҳам хирсандишон идай чӣ хела идгарда кардан. дар Қазоқистонам ки бошем ҳама занҳои тоҷик идгарда кардему тайёрӣ дидем барое ки иди арафаи худмона иди мусалмонояй бо ҳавас ҷашн гирифтем. дӯстони азиз бо мо бошен. من علم سرایم با مهر و غم گساری میبوسمت بسد ناز عطری بهشت داری منی زندگیمی هم پاکتر زی ماهی ای کاشکی نبینم داغی تو را الهی ای کاشکی نبینم داغی تو را عید مبارک هدیه رب تبارک بر شما عید فطر آمد مبارک بر شما مظهر توحید و ایمان آمده مؤمنان را عید مهمان آمده یک ندا آید برای مؤمنان مژده بخشش ز سوی آسمان روزداران آمده عید سعید آن که باشد بر دل مؤمن نوید مبارک روز ایثار است و روز تهنیت روز تبریک است و روز تسلیت تسلیت بر روز خاران می شود تهنیت بر روز داران می شود عید فطر آغاز فصل بندگی است تا بشه فضل خدا بر زندگی است ای که هستی طالب احسان رب باز آ در وادی رضوان رب باز آ در وادی رضوان رب عید مبارک هدیه رب تبارک بر شما
عید فطر آمد مبارک بر شما مظهر توحید و ایمان آمده مؤمنان را عید مهمان آمده یک ندا آید برای مؤمنان مژده بخشش ز سوی آسمان روزداران آمده عید سعید آن که باشد بر دل مؤمن نوید مبارک روز ایثار است و روز تهنیت روز تبریک است و روز تسلیت تسلیت بر روز خاران می شود تهنیت بر روز داران می شود عید فطر آغاز فصل بندگی است تا بشه فصل خدا بر زندگی است ای که هستی طالب احسان رب باز آدر وادی رضوان رب باز آدر وادی رضوان رب عید مبارک ايش دویم روزای دوستانی عزیز یکم روزشده خیمتو همین بگه آدم داشتم مهمان داشتم نتونستم بعد بگه ترک برآمدم مود تاجیک بسیارای ما خانه گرده کردیم رفتم 3-4 خانه رفتم که уже شب شد همه بفره پخت پس کردگی خیلی شب خواب رفتگی نیستیم بعد دم گرفتیم با پگاشته با دوام دادیم باقی مانده خانه هایی که نگشتگیمون هم و خانه های تاجیکه 2 خانه قرقیز هم رفتیم نه دخترک خشروی ما همسایه ما همسایه دختر تاجیک پرنسس رکم تا سیامکه کدیم فسون کدیخچه بعد دوستانی عزیز گشتیم اینجا ده خانه چند کس رفتیم همین برای شما من نوار کردم بعضیش شد که خانه را نتونستم نوار کرده بعضیش خیلی برای شما یا 5-6 خانه را برای شما نوار کردگیم دوستانی عزیز شیشتیم هم صحبت با بانوان تاجیک خودمان ایده ما هم خوش رو گذراندیم در غریبی هم باشیم تصور نکردیم که در غریبیم خیلی که پسودایی که در غریبی باشه ما پسودای شکر نفسان نداریم در دیجا در وطن همه چی داریم ایجاده نداریم حاضرش در برای ایجاده هممون ورمی نیم هممون خیلی یک عمر نمیستیم بسیار پسوده نداریم دوستانی عزیز رحمت کلام برای تماشاتان در پناه الله باشه